салом ба мухлисони дастаи беҳтарини олам. Агар Барселона ҳамаи бозиҳои худро ба монанди рақобати дишаба ва бо чунин ҳисоб тамом кунад, мо калимаи беҳтаринро дигар бо ҳарфҳои калон ҳатто дар гуфторамон ҳам истифода хоҳем бурд. Пас аз танаффус барои бозиҳои тимҳои мунтахаб, дастаи Барселона рақобати худро бо Бетис доир намуд. Меҳмонони дишаба барои мо рақиби қулай ҳастанд. ҳамеша бар зидди ин даста бозии Барса хуб аст. биёед ба ин тарафу он тараф напарида дар бораи ҳамаи воқеиёти ин рақобат ба тартиб ҳарф занем. бо дастгирӣ шумо албатта ки бовар дорем, лайку комментарияи худро дареғ намедоред. дӯстон, ин видео бо сарпарасти видеои мо ширкати 1x сохта шудааст. дар он ҷо регистратсияи осон, пур кардани маблағ аз томи гӯшаву канори дунё, вале аз ҳам муҳим, бонус то ҳаҷми $100 дар аввалин пардохт бо промокоди TG Barsa. ссилкаи бузӣ дар комментарияи ин видео. якум аз ҳайати аввалия оғоз мекунем. Тер Штеген дарвозабон, 4 дифоъгар аз канорҳо Кансело ва Балде дар марказ, Кунде ва Кристенсен. ниҳоятгарон Ромео дар хати ниҳоя такягӯӣ ва аз ду канори ӯ Де Йонг бо ҳамроҳии Гави ҳунарнамоӣ карданд. дар ҳамла Левандовски дар марказ ва аз ду тарафи ӯ Жоао Феликс бо ҳамроҳии Ферран Торрес бозӣ мекарданд. Ямал ва Рафиня бо ҳамроҳии дигарон дар захира монданд. дар бораи ҳайат ҳаминро гуфтан ба маврид аст ки ду португалии мо Кансело ва Феликс дар ҳайати асосӣ ба майдон омаданд. нимои аввал кушод сурат гирифт. Бетис аз зумраи дастаҳоест ки ба рақиб имконияти бозӣ кардан медиҳад. Жоао Феликс худро хеле хуб эҳсос мекард. аз ҳар ҳаракати ӯ маълум буд ки дар ин даста футболбози португалӣ худро озод ҳис мекунад. голи якумро маҳз ӯ ба самар расонд. дар голи дуввум ки онро Левандовски зад, хизмати Феликс бузург аст. метавон гуфт ки бе расиш ба тӯб бозингари португалӣ асист кард. ин як санъати воло буд. қисми якумро метавон чунин хулоса кард. Барселона на он қадар имкониятҳои зиёди голзанӣ дошт, вале дар истифода бурдани онҳо бозингарони мо маҳорати олитарин нишон доданд. дар қисми дуввум бозингарони Барса контроли бозиро боз ба дасти худ гирифтанд. голе ки Ферран Торрес аз зарбаи ҷаримавӣ бо зарбаи мустақим зад, моро водар кард ки ба саҳифаҳои интернет рафта мушоҳида кунем ки бори охир кадом бозингар дар ҳайати Барса аз зарбаи ҷаримавӣ гол зада буд. медонед ки будааст? Месси албатта. баъди ӯ дигар ҳеҷ кас дар бозии расмӣ аз чунин вазъияти стандартӣ гол назада буд. баъд аз бозӣ Хави дар бораи муҳимияти маркази майдон ишора кард. дар маркази майдон мо воқеан ҳам ҳама имкониятҳои рақибро бартараф кардем. дар охири тайм худи бозингарони Барса каме ором шуда, идораи бозиро ба муддати чанд дақиқа аз даст доданд. Рафини ҳам беҳуда ба майдон наомад. голи чорумро маҳз ӯ ба самар расонд. Кансело сухани охиринро дар ин рақобат гуфт. голи панҷумро зада, ғалабаи бузурги Барса таъмин карда шуд. акнун чанд хулоса дар бораи рақобат. метавонад эҳсосоте пайдо шавад ки бо чунин бозӣ Барса яке аз фаворитони асосии Лигаи Чемпионҳо буда метавонад. аммо ин Бетис аст, дастае ки ба дигарон имконияти бозӣ карданро медиҳад. вақте ки мо Хетафе, Интер ва дигар автобусонро бо чунин ҳисоб ва бо чунин шакл шикаст бидиҳем, баъдан метавон гуфт ки ана Барса дар ҳақиқат фаворити дилхоҳ мусобиқа аст. омадани Кансело ба мо хизмати бузург кард. бартарии асосии ӯ дар ин аст ки Кансело кори нимҳоятгаронро хеле осон мекунад. омадани Кансело беҳтарин ҳодиса алахусус дар ҳаёти Ориол Ромео аст. хурсандиовар он аст ки канори рости мо ягон камбудӣ надорад. пас аз рафтани Дембеле бисёриҳо ғам мехӯрданд. ӯ бошад пас аз рафтан аз Барса дар 6 бозӣ иштирок карда ягон голу асист надорад. ин танҳо барои маълумот. ҳамчунин бояд Жоао Феликсро алоҳида қайд намоем. агар ӯро нагӯям, шояд шумо шикоят кунед, аммо ин танҳо як бозӣ аст. бори дигар мегӯям ки ин гуна бозӣ бар зидди Бетис буд. ростӣ танҳо мехостам Канселоро қайд кунаму халос, ва он ҳам бо сабаби таъсири ӯ дар маҷмӯъ ба тактика ва бозӣ. аммо дар мавриди Феликс ҳаминро гуфтан лозим аст ки дар баробари ӯ дигарон ҳам дар сатҳи баланд буданд. барои бозии имрӯза баҳои 5 аз 5 ва аммо аз як бозии хуб хулоса баровардан лозим нест. агар бо чунин мантиқ мо андеша кунем, пас метавон гуфт ки Каутино, Гарсия, Брейтвейт ва дигарон ҳам дар Барселона беҳтарин буданд. як бозиро онҳо ҳам дар сатҳи баланд гузаронида буданд. хулоси калон, барои бозии имрӯза ба Феликс раҳмат, аммо рақобатҳои дигарро боз дидан лозим аст. гапи асосӣ барқарорӣ ва устувории ӯ хоҳад буд. дар маҷмӯъ аз бозии дишаба хеле хурсанд ва розӣ ҳастем. чанд муддат Хавиро ба Симеони аниқ монанд нахоҳанд кард. ба ҳамин тамом боридарам ки эҷодкории ман ба шумо писанд меояд. дар ҳама ҳолат Барселонаро дӯст доред ва канали Барса TGро дастгирӣ намоед. дастгирии шумо пешравии мо. бо шумо мисли ҳар вақта Муҳаммад Гаиров. хай бачаҳо, дар паноҳи Аллоҳ.